Афсарони 22-уми дивизияи тирандозӣ ба номи Атамурод Ниёзов, собиқ 58-ум дивизияи шӯравиро ба ҳамли даъвати исломӣ муттаҳам карданд. Парвандаҳои ҷиноӣ бо як қатор моддаҳо, аз ҷумла суиқасд ба сохти конститутсионӣ ва суистифода аз мансаб оғоз гардид. Дар охири моҳи апрел хадамоти махсуси Туркманистон дар қисми ҳарбии шаҳри Сердар, собиқ Қизил Арват, тафтишотро шурӯъ намуд. Дар рафти тафтишот зиёда аз 70 нафар аз ҷумла аскарони қаторӣ низ дастгир карда шуданд. Аксарият аскарони қаториро барои бозхизмат намудан ба сарҳадгоҳи Туркманистону Афғонистон равона карданд. Чӣ тавре ки маълум гардид, афсарон аскарони довталабонро шабҳо ба ҷамъомадҳо рафтан маҷбур менамуданд, ки дар он ҷо қумондони рота аз исломи ҳақиқӣ ҳарф мезадааст. Чӣ тавре ки оҷонси иттилоотии ахбори Туркманистон хабар дод, дар натиҷаи тафтишот ва суд 12 нафар афсарони қисми хурду калони низомиёнро тибқи иттилои як манба аз 10 то 15 сол, тибқи иттилои манбаи дигар аз 18 то 25 сол аз озодӣ маҳрум карда шуданд.